ҳунарпеша ва ҳаҷвнигори маъруфи тоҷик қиёмиддин чақалов ба гуфтаи наздиконаш аз бемории рӯда ва иллати кӯҳнаи қалб даргузаштааст. вале яке аз дӯстонаш бар ин аст ки ӯро сактаи дил аз пой афтонд. ҳунарпешаи ширинкор соати 5 субҳи 14 апрел дар деҳаи сари мазори ноҳияи Файзобод дар синни 76 солагӣ чашм пӯшид. қариб якуни мо дар беморхона дар ду беморхона буда. ҳамун рӯдаҳошон бай буд, печидагӣ будааст, пӯсидааст. тавбат карданд, духтуро бисёр шафқати бисёр карданд, лутф карданд. ҳатто ман фаҳмидам ки вазири тандурустӣ омада хабар гирифтан аз ҳолшон. Набошад рӯзи якшанбе то соати 1 то соати 6:20 мо якҷоя шидем, суҳбат кардем, хандондем. бо ҳамин хел бисёр худашро нақс ҳис мекард. ба фикрам аз ҳамин сактаи дил ва аз дил бисёр шикоят мекард. қиёмиддин чақалов 43 сол дар як театр, театри драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутии Душанбе кор кардааст. охирин нақшро 2 сол пеш дар ҳамин театр офарид ва худаш аз саҳна барун рафт. аслан бо сабаби беморию басе нобасамониҳои рӯзгор дур шудан, вале роҳбарияти театр бисёр пофишорӣ карданд ки қиёмиддин аз театр наравад, чунки дар ҳамин чанд намоиши охир ҳама нақшҳои асосиро бозӣ мекард. қиёмиддин чақалов ҳунарманди театр ва кино буд, аммо театр саҳнаи аслии ҳунарнамоии ӯ ҷилва мешавад. ба гуфтаи ҳамкорони собиқаш дар театри Лоҳутӣ дар бештар аз 100 саҳна нақш офаридааст, ки дар аксари он саҳнаҳо иҷрокунандаи қаҳрамонҳои асосӣ буд. бештар албатта дар жанри масҳака бисёр муваффақ буд. дар жанри масҳака дар ҳамин намоиши садо аз тобути Аблоқаҳори яъне драмнависи Ӯзбекистон ҳамон бисёр нақши ҳамон нақши асосиро бозӣ мекард. қиёмиддин бо Асли Бурҳонов ино дублёр буданд, яъне ба истилоҳ шарикбозӣ, яъне дублёр. бо бинед ки қиёмиддин коргардон Ҳабибулло Абдураззоқов буданд, бо Асли Бурҳонов яъне дар як радиф гузошта буданд қиёмиддина. ҳамкасбон аз қиёмиддин чақалов ҳамчун ҳунарманде ном мебаранд ки ҳамеша ҳаҷву хушсуханӣ дар забонаш буд, чӣ дар саҳна ва чӣ берун аз он. ҳамеша агар ягон эроде ҳам ки дар кори мо ҷавонон буд, ҳамеша бисёр муҳтарамона омада мегуфтанд ки масалан бачам ҳамун нақша фалон ҷоша агар фалон хел кунӣ беҳтар мешавад. қиёмиддин чақалов дар саҳнаи синамо ҳам дурахшӣ дошт. дар филмҳои Ашк ва Шамшер, Ҷазира, Муҷассамаи ишқ, Сароби хунин ва чанд филми дигар яке аз нақшҳои аслиро иҷро кардааст.